деҳоти Навгелими шаҳри Исфара ҷиҳати саҳмгирӣ дар таъмини истиқлолияти озуқавории мамлакат дар самти истифодаи самараноки обу замин, рушди соҳаи боғу токпарварӣ ва афзон намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ фаъолияти пурсамар доранд. Чун анъана ҳар сол бо фарорисии фасли баҳор бо мақсади таъмини иҷроиши дастуру сипоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба афзон намудани саҳми содироти меваю сабзавот ва таҳкими истиқлолияти озуқавории мамлакат бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр боғпарварони Исфара ба бунёди боғҳои нав ва барқарорсозии боғҳои кӯҳна шурӯъ менамоянд. Зеро ҳиссаи маҳсулоти боғот дар ғановати бюджети маҳаллӣ ва болоравии сатҳу сифати зиндагии мардуми Исфара калон аст. алон дар ҳудуди ҷамоат 600 гектар боғ мавҷуд аст ки имсол боғҳои камҳосили кӯҳнаро решакан карда ба ҷои онҳо аз нав боғҳои замонавӣ бунёд намоянд. дар 30 гектар аз нав барқароркунии боғҳои кӯҳнаи каммаҳсул гузаронда шуда истодааст. инчунин мувофиқи супориш мо дар 1 гектар боғи интенсивӣ бунёд намуда истодаем. дар боғи интенсивӣ мо намудҳои нави себ ва нокро ҷойгирӣ намуда истодаем. дар ду намуд нок ва 3 намуд себҳои қатпасти барои бунёди боғи интенсивӣ қулай мебошанд. ҳоло боғпарварон 1 гектар боғи интенсивӣ бунёд карда истоданд ки ниҳолҳо аз хориҷи кишвар ворид карда шуданд. инчунин дар ҳудуди ҷамоат 1 гармхонаи замонавӣ сохта ба истифода дода шуд ки дар он помидор бодиринг парвариш карда мешавад. деҳқонон умед доранд ки аз ин гармхона ҳосили фаровони помидору бодиринг рӯёнанд. гармхонаи замонавӣ дар асоси технологияҳои замонавӣ ва омӯзишҳо таҳия ва сохта шудааст ва бештар дар сохтани гармхонаҳои замонавӣ маҳсулотҳои истеҳсоли ватанӣ истифода ва масраф гардидааст ва умедвори он ҳастем ки мо таҷрибаи андохтаи худро бо васеътар менамоем ва бо таъмин намудани ҷойҳои корӣ холӣ ба занҳои асосан занҳои маҳаллӣ ва ҷавонани деҳот мусоидати комил намоем. ба фаъолият оғоз намудани корхонаҳои сершумори коркард ва бандубасти меваи хушк дар назди боғпарварони Исфара имкониятҳои васеъро дар мавриди ба даст овардани фоидаи бештар аз маҳсули меҳнаташон фароҳам меоварад.